салом дӯстоне, имрӯз кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ба мавзӯи Роналдо чуқуртар назар андозем. Якумаш биёед аз он оғоз кунем ки Криштиано барои худ антирекорд гузошт. ӯ то ҳамин дам танҳо рекордҳоро мешикаст ва акнун бошад баръакси инро мушоҳида мекунем. Аввалин маротиба дар карьераи худ Роналдо дар 3 бозии чемпионати миллӣ пайопай мағлуб шуд. Давоми ин мавзӯъ ҷолибтар аст, лекин дар охир метавонед маълумоти пурра гиред. Баъди лайк ва подписатсия кардани шумо албатта. Дӯстон, дар варзишгоҳи Олд Траффорди Манчестер бозии марказии даври сеюми Премер-лигаи Англия баргузор мешавад. Ливерпул ва Манчестер Юнайтед серҷоизатарин клубҳо дар Англия мебошанд. Ҳам дастаи Эрик тен Хаг ва ҳам дастаи Юрген Клоп чемпионатро ба таври беҳтарин оғоз накарданд. Аз ҳамин сабаб ин рақобат хеле оташин мегузарад. Барои бозам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхуд даста то $10, яъне то 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участка ва аксияҳро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар охири мавосими гузашта ҳамлагари португалӣ бо Манчестер Юнайтед аз Брайтон бо ҳисоби 4-0 шикаст хӯрд. дар оғози чемпионати мавсими ҷорӣ бозам Брайтон манкуниянҳоро мағлуб кард. ин навбат ҳисоб 2-1 шуд. пас он Роналдо аз Брентфорд бо ҳисоби шармандавор шикаст хӯрд. акнун Криштиано дигар ғайри нозу нуз чизеро нишон надода истодааст. хабарҳо дар бораи ояндаи ӯ қариб ҳар рӯз пайдо мешаванд. худи Криштиано дар ин маврид дар инстаграмаш чунин навишт: баъд аз 2 ҳафта ман мусоҳиба хоҳам дод ва дар интервю ҳақиқатро ба ҳама боз мекунам. ба васоити ахбори омма бовар накунед, онҳо дурӯғ мегӯянду менависанд. давоми чанд вақти охир ман ҳамаи хабарҳоро дар бораи худам ҷамъоварӣ карда истодам. аз байни беш аз 100 хабар танҳо 5 тааш дуруст ҳастанду халос. акнун ҳамаи инро ба назар гирифта ҳолати ҳақиқиро тасаввур кунед. баъд аз ин гуфтаҳои Криштиано ҳама мусоҳибаашро интизор мешаванд то шамол нашавад дарахт намеҷунбад. гармиҳои моҳи июлро дар тоҷикистон ба хотир доред. мавзӯи Роналдо айни ҳол дар чунин гармии тафсон қарор дорад. баъд аз чанде ҳамааш маълум мешавад, аммо маълумотҳо дар бораи хоҳиши рафтани Роналдо ба дастаи Лигаи Чемпионҳо хеле зиёданд. онҳо ба ҳақиқат наздиканд, аз соҳаи фантастика ба назар намерасанд. агар ба ҳақиқат назар кунем 2 ҳафта пеш МЮ барои ҷавоб додани Роналдо розӣ намешуд, аммо пас аз рақобат бо Брентфорд ва нозу карашмаи аз ҳад зиёди футболбози 37 сола омода аст ки ҳамаи дарҳои худро ба рӯи Криштиано пӯшад. аслан барои Роналдо 2 варианти дигари давом додани корнома боқӣ мондаасту халос. яке баргаштан ба Спортинг ба клуби кӯдакиаш ва дигаре рафтан ба Борусия Дормунд аст. Спортинг мавсими гузашта чемпиони Португалия шуд. пас аз ин гапу чап дар бораи баргаштани Криштиано зиёд шуданд. Борусия Дормунд бошад пас аз бемор шудани Себастьян Аллер дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав ҳастанд. онҳо албатта Модестро ба ҳайят ҷалб карданд, вале ба ӯ умед бастан дар Бундеслига ва Лигаи Чемпионҳо кори таваккалӣ аст. ҳамлагари 37 сола қурбони статистикаи худ шудааст. гап аст ки дар утоқи либосивазкунии МЮ Роналдо дар бади ҳама зад. бо сармураббӣ баҳс мекунад, футболбозонро эҳтиром намекунад ва худро шоҳи калон эълон доштааст. бо чунин муносибат нисбат ба кор ва даста клуб метавонад пагу соати 4 саҳарӣ ӯро гусел кунад. давоми чанд рӯзи охир аввалин маротиба дастаи Манчестер Юнайтед ба футболбози арзанда мароғ зоҳир кард ва аммо ин футболбоз ба МЮ умуман диққат намедиҳад. гап сари нимҳиматгари бразилӣ Каземиро меравад. нимҳиматгари Реал Мадрид дар сафи гаразмониҳо худро хеле хуб эҳсос мекунад. ӯ яке аз лидерони асосии даста ба ҳисоб меравад. хатти марказиро ӯ бо пуррагӣ идора мекунад. роҳбарият ба ӯ бовар дорад. сармураббӣ ӯро қадр мекунад. чаро Каземиро тобистонро ба зимистон иваз кунад? ӯ то тавонад ва қувву моҳорат дошта бошад ба ягон ҷо намеравад. ҳар вақте ки ӯ ба Реал нодаркор шавад, Перес Рушод ба ӯ инро мегӯяд. Флорентина Дилхо легендаро бемушкилӣ ҷавоб медиҳад. агар ӯ нодаркор шавад, метавонед аз Рамос, Роналдо ва Раул дигарон пурсед. хулоси калон, Реал айни ҳол футболбози худро иҷозат доданӣ нест. айни ҳол Реал ба ӯ ниёз дорад. аз тарафи дигар МЮ ягон имконияти ҷалби нимҳиматгари бразилиро надорад. гап фақат сари пулу мол намеравад. аз ҷиҳати молиявӣ имконияти МЮ ба қувватанд, вале омилҳои
муҳимтаре ҳастанд ки трансфери мазкурро ғайриимкон мегардонад. Илон Маскро шумо дақиқан мешиносед. Ӯ мехоҳад Манчестер Юнайтедро бихарад. Шояд ӯ ин дастаро наҷот дода тавонад. Дар твиттераш сармоядори амрикоӣ чунин гуфт: мехоҳам бо шумо ростқавл бошам. Ман қаноти рости ҳизби ҷумҳурихон ва қаноти чапи ҳизби демократиро тарафдорӣ мекунам. ҳамчунин ният дорам ки дастаи Манчестер Юнайтедро бихарам. Баъд аз ин гуфтаҳо маълум мешавад ки Илон Маск воқеан ҳам шавқманд аст то дастаи кишвари Англияро бихарад. хотиррасон мекунем ки айни ҳол ин дастаи кишвари Англия ба сармоядорони дигари амрикоӣ ба оилаи Глезерҳо тааллуқ дорад. онҳо соли 2005 аксияи Манчестер Юнайтедро бо арзиши 147 миллиард евро харидорӣ карданд. баъд аз чанди ӯ 75% аксияро аз худ кард ки барои пурра ба даст овардани МЮ басанда буд. аз он вақт дастаи МЮ ба ин оила тааллуқ дорад. қисме аз мухлисони даста аз мулкдорон розӣ нестанд ва бар он ҳастанд ки глезерҳо танҳо фикри бизнесро мекунанд. барои Илон Маск харидорӣ кардани МЮ кори 2 сония аст. маблағаш бемаҳдуд аст. агар хоҳад ҳамаи дастаҳои топи аврупоиро мехарад. Уэсли Фофана вақте ки аз дастаи Сен-Энтиен ба тими Лестер гузашт, дар бораш маълумоти кам буд. Ӯ ба ҷомеаи футболӣ шинос набуд. маҳз бозиҳои ҷолиби ӯ дар ҳайати рӯбоҳон ӯро ба футболдӯсторон шинос кард. айни ҳол дастаи Челси бисёр кӯшиши зиёди ҷалби ин футболбозро дорад. аз оғози равзанаи трансферӣ то ба ҳамин дам то лондониҳо аз паси ӯ ҳастанд. чанд рӯз пеш Челси ба дастаи Лестер барои харидории Фофана 75 миллион евро пешниҳод кард, аммо Лестер ин қадар маблағро кам шумурда пешниҳодро рад намуд. ҳамакнун Челси мехоҳад боз пешниҳоди дигар бо маблағи бештар намояд. ин навбат Лестер интизор дорад ки лондониҳо ин бор бо маблағи хеле зиёд ба дари онҳо тактак хоҳад кард. Лестер зид нест то ин бозингарро фурӯшад, чунки мушкилиро дар хатти дифоъ намебинад. онҳо бо маблағи ба дастоварда мехоҳанд ҳамлагар ва ё нимҳиматгар харидорӣ кунанд. با همین تمام باید دارم که جدکاری من با شما پیشنهاد میاد لایک کامنتار و در کانال ابناجدار رو از یاد نبرید. با شما مثل هر وقت محمد گیروف خیر برادران در پناه الله.